ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони гиромӣ. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Ҳама каса хушомадем ба канали мо. Чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо аз яке аз мағозаҳои калони косметикии Кореяи Ҷанубӣ сар мешавад. Ҷое ки бонувон бисёр дӯст медоранд ва ҳамеша дар пайи ҷустуҷӯи косметикаи сифаташ хубу аъло ва новинка ҳастанд. Барои ҳамин ман хостам камтар дар бораи косметикаи Корея, умуман дар бораи сифаташ ба шумо маълумот дода шинос кунам. Косметикаи Корея чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, дар саросари ġаҳон беҳад машҳуру маъмул гаштааст ва дар бозори ҷаҳонӣ дар Аврупо аллакай мавқеи худро ёфта, качестваш беҳтарин астай. Аксари маҳсулотҳои косметикии Корея таркиби табиӣ дорад, яъне аз ҳар намуд гиёҳҳову сабзавотҳо омода мешавад, ки ба пӯсти рӯй бениҳоят фоидаи калон дорад. ҳатто дӯстони азиз, аз Японияву Хитой ва боз бисёр давлатҳои дигар аз Корея маҳсулоти косметикӣ бурда ба савдо мемонанд. Ин онро муайян мекунад, ки сифати бениҳоят аъло дорад. Имрӯз косметикаи Кореяи Ҷанубӣ маъмултарин варианти нигоҳубинии пӯст аст, ки дар тамоми ҷаҳон талаботи бениҳоят зиёд дорад. Чӣ хеле ки гуфтам, аз ҳар намуд гиёҳҳову сабзавотҳову мевагиҳо косметика омода мекунанд, ки ба пӯсти рӯй тамоман зарар надошта, баръакс фоидаи хуб мерасонад. дӯстони азиз, боз ногуфта намонад, ки шахсоне ки мехоҳанд бизнеси косметика кунанд, марҳамат метавонед бо мо ҳамкорӣ кунед. Мо оптон дона дар куҷое ки набошед равон мекунем, хоҳ Тоҷикистон, хоҳ Россия фарқ надорад, дона оптон метавонем равон кунем. дар таги видео ман номерои ватсапта мемонам. Шахсоне ки бизнес кардан мехоҳанд ва ё ягон чиза касб кардан мехоҳанд, марҳамат карда нависед, боз муфассалтар маслиҳат мекунем. Якчанд брендҳои машҳури косметикаи Корея дӯстони азиз инҳоянд: Innisfree, Tony Moly, Skin Food, Olive Young, The Face Shop, Holika Holika. Хулас дӯстони азиз, ҳама гуна брендҳо дар ин ҷо дида мешавад. худи ҳамин мардуми Корея дӯстони азиз уход ва я косметикаро бисёртар истифода мебаранд. Яъне ҳар намуд маскаҳо, ҳар намуд кремҳо, ки барои пӯсти рӯй фоида дорад, яъне табобатӣ гӯем аниқтарашро, бисёр истифода мебаранд. ростӣ якум боре ки ман ба Корея омадам, фақат кунҷкобӣ мекардам. Аз ҳар куҷо пурсон мешудам, ки барои чӣ ин қадар мисол рӯи мардуми Корея тоза аст, гуфта чӣ истифода мебаранд, чӣ кор мекунанд, гуфта аз ҳар куҷо пурсон мешудам. Баъдан фаҳмидам, ки анам хел ҳар гуна кремҳову маскаҳои табобатиро бисёртар истифода бурда, беҳад ба рӯяшон аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд ва барои ҳамин рӯяшон бениҳоят тоза аст. Инчунин дӯстони азиз, ҳар намуд кремҳо барои рӯҳое ки проблема доранд ва ё занакое ки баъди таваллуд баданҳояшон ҳарҷо даридааст, ин гуна кремҳо низ ҳаст. Занако аллакай худашон мефаҳманд ман дар бораи чӣ гуфта истодам. Мисол баъди таваллуд ягон ҷои баданат медарад, безеб мешавад, ин гуна кремҳои табобатӣ низ ҳаст. хулас дӯстони азиз, анамин гуна косметикаи Корея машҳур аст ва ҳозир ман низ аз якчанд намудҳои уход ва я косметика, аниқтараш гӯем, косметикаҳои табобатӣ истифода бурда истодам ва натиҷааш низ хеле хуб аст. ҳар намуд скраб барои бадан, спрей барои мӯи сар, яъне хушбӯй кардан, инчунин барои бадан низ ҳаст, крем барои дасту пой, краскаи мӯи сар, қалам, туш, помада, тен, тоналный, маска, хулас ҳамаи чӣ ҳаст.